салом тамошобинони азизи шабакаи Баҳористон. Чун ҳар вақта дар вақту соати муайян манзури шумост барномаи навбатии Донояк бо иштироки донакунии тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 130 ноҳияи Фирдавсӣ ва бинандагони азиз бояд гуфт ки дар барномаи имрӯзаи мо иштирокчиён бо тайёрии ҷиддӣ ба барнома омодаанд ва ҳар яке онҳо мехоҳанд ҳунару маҳорати худро ба шумо нишон диҳанд. Пас биед аввал бо онҳо шинос мешавем ва пас аз он шарти аввали барномаро оғоз мекунем. довуд 6 сол дорад. довуд зеҳни тез ва нутқи буроро дорост. ӯ аллакай ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро тарҳу ҷамъ карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. абдулло вай ҳам 6 сола аст. писараки чаққон ва хушҷақҷақ мебошад. ба хурдсолиаш нигоҳ накарда, аллакай ҳама ҳарфҳои алифборо мешиносад ва гӯш кардани афсона шавқи зиёд дорад. мехоҳад дар оянда соҳибкор шавад. идигул донишаш хеле хуб аст. шеърҳои зиёдеро аз бар кардааст ва ба варзиш шавқи зиёд дорад. дар гурӯҳ духтараки фаъол аст. идигул барои ба мактаб рафтан омодагӣ дида истодааст ва мехоҳад дар оянда ҳуқуқшинос шавад. ёсин писараки боодобу ширин сухан аст. вай ҳам 6 сола аст. дар гурӯҳ фаъол буда зеҳни тез ва хотираи хуб дорад. дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. абдулло вай ҳам 6 сола аст. хушҷақҷақу ширин сухан мебошад. одобу донишаш хуб аст. ба забономӯзӣ шавқ дорад. мехоҳад дар оянда тарҷумон шавад. салом бачаҳо. ба барномаи мо хуш омадед. хуб бачаҳо, иштобре ки шумо медонед, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст ва дар ҳар шарт ман ба шумо 4 саволи пешниҳод мекунам. касе ки ҷавоби саволро медонад, аввалин шуда даст мебардорад. ба шумо фаҳмост? бале. пас бои диққат бошед. саволи аввали шарти якуми барнома чунин аст. дар болои бом 3 мусича нишаста буданд. ба назди онҳо боз 2 мусичаи дигар ҳамроҳ шуд. ҳамагӣ дар бом чанд мусича нишаста буданд? кане ки ҷавоб медиҳад. марҳамат абдулло. дар болои бом ҳамагӣ 5 мусича нишаст. яъне ба фикри шумо дар бом 5 мусича нишастанд? бале. шумо аз куҷо ин ададро овардед? аввал дар болои бом чанд мусича нишаста буданд? аввал 3. аввал 3 то буданд. хуб, боз ба назди онҳо 2 таи дигар меояд. баъд ҳамаи онҳоро мо агар ҷамъ кунем, адади чанд ҳосил мешавад? 5. яъне ҳамагӣ дар болои бом чанд мусича нишаста буданд? ҳамагӣ 5. 5 то. офарин абдулло, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дуюмро мехонам. савол чунин аст. як гурба 2 гӯшт дорад. агар гӯштҳои 3 гурбаро ҷамъ кунем, адади чанд ҳосил мешавад? кане ки ҷавоб медиҳад. марҳамат довуд. агар гӯштҳои 3 гурбаро ҳисоб кунем, 6 то мешавад. хуб довуд, шумо мегуфтед ки як гурба чанд гӯшт дорад? 2. 2 гӯшт дорад. баъд шумо чӣ хел гӯштҳои ҳар 3 гурбаҳоро ҳисоб кардед? кадом ададро бо ҳам ҷамъ кардед? 3 ададро бо ҳам ҷамъ кардем. дар натиҷа адади чанд ҳосил мешавад? 6. яъне агар мо гӯштҳои 3 гурбаро ҳисоб кунем, чанд гӯшт мешудааст? 6. офарин довуд, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. савол чунин аст. дар дарахт 6 дона себ буд. дутоаш афтид. дар дарахт чанд дона себ мемонад? кане ки ҷавоб медиҳад. марҳамат идигул. дар дарахт 4 то себ монд. хуб идигул, шумо мегуфтед ки аввал дар дарахт чанд то себ буд? 6 то. 6 то. баъд чанд тоаш меафтад? 2 то. баъд аз ин ҷо маълум мешавад ки шумо кадом ададҳоро тарк кардед ки адади 4 ҳосил шуд? аз 6 дуло гирифтем. аз 6 дуро гирифтем. рақами чанд ҳосил мешавад? 4. яъне дар дарахт ҳамагӣ чанд то себ мемонад? 4 то. офарин идигул, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бачаҳо, мегузарем ба саволи чорми шарти аввали барнома. савол чунин аст. аниса барои харидани қаламу дафтар ба мағоза рафт. қалам 2 сомонӣ арзиш дошт буд, дафтар 3 сомонӣ. ба аниса чанд сомонӣ дар кор буд? кане ки ҷавоб медиҳад. марҳамат абдулло. ба аниса 5 сомонӣ дар кор аст. хуб абдулло, шумо аз куҷо фаҳмидед ки ба аниса 5 сомонӣ дар кор будааст? қалам чанд сомон буд? қалам 2 сомон. дафтар чанд сомон буд? 3 сомон. агар мо 3-ро бо 2 ҷамъ кунем, адади чанд ҳосил мешавад? 5. яъне ҳамагӣ ба аниса чанд сомон дар кор будааст? 5. офарин абдулло, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бачаҳо, саволи дигар чунин аст.
از 1 تا 10 و برعکس آن را حساب کند. کن که حساب میکند؟ مرحمت یاسین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کنی برعکسش را حساب کنید. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 آفرین یاسین، جواب شما کاملا درست است. خب بینندگان عزیز، در همینجا سوال شرط اولی برنامه نیز به انجام رسد. بیایید خود به دست آورده اشتراکچیان رو در این شرط حساب میکنیم و پس از آن میگذاریم به شرط دومی برنامه. چطور پای بردید شرط اولی برنامه خیلی جالب بود و یگان اشتراکچی غالبیت رو از دست دادن نمیخواست. هر یکی میخواست اولین شده دست بردارد و صاحبی خول گردد. در نتیجه در شرط اولی برنامه همه یک خولی را صاحب شدند. ما رو در پیش 2 شرط دیگر انتظار است. بیایید یک جا تماشا میکنیم. خوب بچه‌ها، سوال اولی شرط دومی برنامه رو میخونم. سوال چنین است: از بابایم گریختم، از بیبیم گریختم. این سخن‌های کدام قهرمانی افسانه‌ای است؟ کن که جواب می‌دهد. مرحمت داوود. این سخنهای کلچچه می باشد. خب داوود، شما گفتید که کلچچه در همین افسانه از کدام حیوان ها میگریزد؟ از خرگوشک، از گور، از خیز. بعد در آخر کدام حیوان کلچچه رو میخورد؟ روباه میخورد. وی با کلچچه چی میگوید که کلچچه به وی باور میکند؟ بیا با بالا بینیم شیر تخان کلچچه با روباه باور میکنه، با بالا بینی روباه میبروید. بعد در کلچچه رو روباه میخوره. آفرین داوود، معلوم شود که شما این افسانه رو به خوبی میدانید. خوب میگذاریم به سوال دیگر. سوال چنین است: در افسانه خروسک جسور، خروسک خرگوش را از کدام حیوان نجات میدهد؟ کن که جواب میدهد. مرحمت عبدالله. در افسانه خروسک جسور، خروسک خرگوشک رو از روباه نجات میدهد. روباه خونه خرگوشک رو گرفته بود. خروسک آمده خونه خرگوشک رو گرفت. یعنی از اینکه معلوم شود که خروسک به خرگوشک یاری رساند تا که او خانه‌اش را از نو به خود برگرداند. همین خیل. آفرین عبدالله، جواب شما درست است. خوب میگذاریم به سوال دیگر. سوال چنین است که برای ما و بینندگان تلویزیونی بهارستان شعر قرائت میکند. خب همه شعر میداند؟ بیایید از عبدالله آغاز میکنه. مرحمت عبدالله. من کلام میشوم، قهرمان میشوم، میروم عسکری با سر از آفتاب در تن جان شوم، با سر دشمنم تیر باران شوم. من قهرمان یوستم 80 من، در جهان آبیدان ملک آزادی من. آفرین عبدالله. مرحمت یاسین. دختر شوم من اگر نمیگذارم دیگر، کسل شوم بابای خواهرک و دودای آچه جانی دلسوزه، خورد و کلانی ده هر جسم جانی ده میکنم من توبه خاکی باشد سلامت. آفرین یاسین. مرحمت دیگو. میبینم من تایمو برزنی در هوا، موجی تو موجی امید، بختی تو بختی سفید، لکسی تو با ما خورشید، پرچمی زیبای ما، سلخی تو لنگلو، سفیدی اسراحلو، سب چو بختی نکن، پرچمی زیبای ما. آفرین دیگو. مرحمت عبدالله. ای همه چی عزیزتر در دنیا بود مادر، مادر به جان برابر راحت جان مادر. آفرین عبدالله. مرحمت داوود. وطن اگر مادر است و جانم برابر، مقدساتی وطن نوتیمه رو در بس. آفرین بچه ها. خوب میگذاریم بعد سوال دیگر. سوال چنین است: در افسانه لک لک و روباه برای چی دوستی آنها زود به انجام میرسد؟ کنی که جواب میدهد. مرحمت عبدالله. وقتی روباه به خونه لک لک آمد، لک لک به خودچه خود آورد. روباه از او خورده نتوانست. وقتی لک لک خونه روباه آمد، روباه در طبق خوراک آورد. لک لک هم خورده نتوانست. با همین دوستاشون تمام شد. یعنی از اینجا معلوم شود که لک لک پرنده بود و روباه حیوان، برای همین آنها نتوانستند دوستی کنند. همین خیل. بله. آفرین عبدالله. خوب بچه ها، با دقت باشد. سوال پنجم شرط دومی برنامه رو میخونم. سوال چنین است:
номи бузичаҳои бузаки ҷингилапоро номбар кунед. кане ки номбар мекунад? марҳамат ёсин. Аллак, буллак, хиштани сани таллак, мехчапарак, тохчапарак, болошинак, поёшинак. яъне аз ин ҷо маълум мешавад ки бузаки ҷингилапо чанд то бузича доштааст? 7. офарин ёсин. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо саволҳои шарти дуюми барнома низ ба анҷом расид. биёед хулор ба дастовардаи иштирокчиёнро дар ин шарт ҳисоб карда мегузорем ба шарти сеюми барнома. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт низ иштирокчиён хеле фаъол буданд. пас аз ба охир расидани саволҳои ин шарт, абдулло 3 хол, довуд ва ёсин 2 холӣ, итигул ва абдулло бошанд 1 холро ба даст оварданд. бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. саволи аввали шарти сеюми барнома чунин аст. дарахтон дар муҳити атроф чӣ фоида меоранд? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат ёсин. дарахт ба мо осоя медиҳад, чангро ба ҳол мегирад, ҳавои тоза медиҳад. дарахти мевадор ба мо мева медиҳад. офарин ёсин. хуб, саволи дигарро мехонам. савол чунин аст. кадом ҳайвон тамоми зимистон хоб меравад? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат довуд. ин ҳайвон хирс аст ва тамоми зимистон хоб меравад. хуб довуд, тамоми зимистон гуфтаа шумо чанд моҳро дар назар доред? 3. яъне вай 3 моҳи зимистон хоб мекунад? бале. баъд кай бедор мешавад? дар фасли тобистон ё баҳор? дар фасли баҳор. офарин довуд. хуб бачаҳо, саволи сеюми шарти сеюми барнома чистон аст. ман чистонро мехонам. касе ки ҷавоби онро медонад даст мебардорад. чистон чунин аст. худаш 1 то, чашмаш 100 то. чистон? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат дидигул. ҷавоби ин чистон элак мебошад. офарин дидигул, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. дар ҳақиқат ҳам ҷавоби ин чистон элак мебошад. хуб, мегузарем ба саволи чоруми шарти сеюми барнома. савол чунин аст. номи 5 паррандаро номбар кунед. кане ки номбар мекунад? марҳамат абдулло. зох, уқоб, мушича, кабутарака. офарин абдулло. хуб бачаҳо, саволи 5-уми шарти сеюми барномаро мехонам. савол чунин аст. 1 сол аз чанд фасл иборат аст? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат абдулло. 1 сол аз 4 фасл иборат мебошад. хуб абдулло, шумо метавонед ҳамон 4 фасли солро номбар кунед? зимистон, баҳор, тобистон, тирамон. офарин абдулло, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо саволҳои шарти сеюми барнома низ ба анҷом мерасад. биёед хулор ба дастовардаи иштирокчиёнро дар ҷамъ ҳисоб карда ғолибро муайян мекунем. дар шарти сеюми барнома низ ҳар як иштирокчӣ пешдастиро аз даст додан намехост. чунин шарти охирини барнома аст, кӯшиш менамуданд холҳои бештарро ба даст оранд ва дар натиҷа чун дар шарти аввал ҳама иштирокчиён як холиро соҳиб шуданд. ҳамин тариқ баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, итигул ва абдулло 3 холӣ, довуд ва ёсин 4 холӣ ва абдулло бошад 5 холро ба даст овард. аз ин бармеояд ки ғолиби барномаи имрӯзаи мо абдулло мебошад. абдулло, ғолибият муборак. бари бинандагони азиз, таве ки шумо пай бурдед ғолиби барномаи имрӯзаи мо абдулло шуданд, пас биёед ба хотири абдулло қарсак мезанем. офарин абдулло, ғолибият муборак бошад. раҳмат. шумо ба ҳамсолонатон ва бинандагони телевизиони Баҳористон чӣ гуфтанӣ ҳастед? ма ба ҳамаёнҳо мегӯм ки ҳар рӯз ба боғча рафта гапи маълимаро гӯш кунанд. бисёр дар хона китоб хонанд. ана ба дона як мешаванд. дар ҳақиқат ҳам ҳамсолонатон агар ба маслиҳатҳои шумо гӯш диҳанд, мисли шумо ва дигар ҳамсолонатон ки ба барномаи мо омадед, доно як мешаванд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии доно як ба анҷом расад. ёдовар мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо буданд тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 130 ноҳияи Фирдавсӣ. шумо низ бинандагони азиз бештар хонед, бештар омӯзед ва доно як шавед. то барномаҳои дигар саломату сарбаланд бошед. хайр.